خوب тамошобин азиз ин лаҳза дар назди ман яке аз нафароне ки дар шоу бизнеси тоҷик хеле мақоми беҳтар доранд ҷамшед исмоилов аст. Хуб, салому алайкум. Ва алайкум ассалом ба ҳамаи мухлисони телевизиони Салом. Ташаккур ҷон. Махсан як саволи мубрам пайдо мешад ки умуман бори ҳам ба пахта рафтед шумо? Аллакай пахтачинӣ аст барнома. Рости гап ба пахта рафтам, вале ба пахтачинӣ нарафтам. Нарафтед ягон бор? Хуб, пас имрӯз меравем, месанҷем ки дар ҳақиқат чанд килограмм мечед. Чӣ фикр доред, масалан чанд килограмм чиндан мумкин аст? Тасаввуротам намедонам. Ман фақат барои барномаҳои консертӣ мерафтем. Вақтҳои пеш бисёр як файзи аҷоиб дошт. Вақтҳои хеле хуб буд. Мана мактаб бачаҳо, донишҷӯён ба пахта мерафтанд, санъаткорон барои консерту барои барномаҳои чӣ гӯям бо барномаҳо рахтанда, бале барои рақсу бозӣ кардани пахтачинон иштирок мекардем. Ба имрӯз кӯшиш мекунам ки намедонам чанд қадар пахта мечинда бошам, чӣ қадар қувват дошта бошам, кӯшиш мекунем. Не, дар ин ҷо он қадар мо маҷбур намекунем, дар ин ҷо мо мегӯем чун дар давраи донишҷӯ шумо суруд мехонед дар пахта рафта, имрӯз ҳам суруд мехонед? Имрӯз азбаски ҳамаи мерафтагиҳо сурудхона ҳастанд, чӣ мешавад? Не, мо кӯшиш мекунем ки навбатро ба шумо диҳем аз ҳама охирон. Хуб, ташаккури зиёд барои шумо. Таманно дорем ки ҳамеша саломат ва дар зиндагӣ муваффақ бошед ва санъати тоҷикро боз ҳам муаррифтару хубтар гардад. Саломат бошед. Хуб, дӯстони азиз, ин телевизион ва радиои Салом аст.